Расман Доробшо Наботов зидди Раҳим Мидаев рӯзи 19 сентябр дар шаҳри Москва дар турнири ACB ҷиу-ҷитсу 18 ин қуввозмоӣ бо қоидаҳои ҷиу-ҷитсу мегузарад ва мо ба Доробшо муваффақият орзумандем. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Лайкро зер кунед, мо бошем оғоз мекунем. Шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо дӯстони худ Акай Умед ва Акай Ғуломро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Номерора канали Паҳлавон куҷа гирифтем, Акай Ғулом, Акай Умеда. Хай беҳтарин даъмати калон ки рафтем 100 рӯз граница гузаштем. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ки ба WhatsApp-и номерҳои дар рӯи экран буда занг занед ва бо ин дӯстони мо граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед. Расман муҳорибаи унвонӣ дар вазни 61 килограмми октагон варзигари тоҷик Хуршед Қаҳоров, чемпиони PFL Европа бо рекорди 13-1 зидди варзигари бразилӣ ҷангори пешинаи UFC Игор Северино бо рекорди 9-1 рӯзи 18 октябр дар турнири октагон 78. Ва бояд қайд кард ки ин ташкилот яке аз калонтарин ташкилотҳо дар Европа ба ҳисоб меравад ва муҳорибаи унвонӣ дар ин ташкилот беҳтарин имконият барои Хуршед аст ки мо ба ӯ муваффақият орзумандем ва муҳорибаи ӯро интизор хоҳем шуд. Инак дӯстон, рӯзи 10 сентябр дар турнири UAR Warriors варзигари тоҷик Абдулло Хоҷаев баромад кард ки рақиби ӯ варзигар аз Озарбойҷон Туран Ахмедов шуд. Муҳорибаи онҳо дар вазни сабук яъне 70 кг гузашт ва аллакай дар якум раунд ба фоидаи варзигари тоҷик ба анҷом расид. Абдулло аллакай аз оғози муҳориба бартариро ба дасти худ гирифт ва дар якум раунд бо тариқи нокаути техникӣ ғалаба ба даст оварда рекорди худро 7-1 кард. Мо Абдулло даста ва ҳамаи мухлисони ӯро табрик мегӯем. Муҳорибаи пурраи онҳоро дар телеграм-канали мо Паҳлавон TG тамошо карда метавонед. Ссилкаи телеграм-канали мо дар описания ва дар якум комментария закрепид шуда. Варзигари бебохти тоҷик ҷангори вазни сабук UFC Нурулло Алиев лагери тамринии худро барои муҳорибаи навбатиаш оғоз кард. Оиди ин чиз мураббии ӯ оид ба греплинг Фаиг Мамедов хабар дод. Ӯ ана ҳамин аксро нашр карда навишт ки лагер бо чемпион Нурулло Алиев оғоз шуд. Ва дӯстон, ин маънои онро дорад ки ба наздикии саҳнаи муҳориба ва рақиби Нурулло Алиевро эълон хоҳанд кард. Хотиррасон мекунем ки Нурулло Алиев охирон маротиба ба октагон моҳи январи ҳамин сол баромада буд ва дар муҳориба зидди Ҷо Солецкий бо доваро ғалаба ба даст оварда буд. Айни замон уқоби тоҷикӣ 25 сола буда рекорди бебох 10-0 дорад ва дар вазни 70 кг UFC баромад мекунад ки чемпиони ин вазн Илия Топурӣ аст. Довталаб барои камарбанди вазни 93 кг UFC Алекс Перейра гуфт ки агар Магомед Анкалевро шикаст диҳад, пас ташкилот ба Анкалев дигар муҳорибаи унвонӣ намедиҳанд. Реваншро ташкил кардан кори осон буд. Дар ҳол баъди якум муҳориба ман медонистам ки ба ман зуд реванш медиҳанд. Ман танҳо ки бояд худро барқарор мекардам. Осебҳои зиёд доштам ва ҳар гуна корҳои дигар буданд. Лекин ӯ ҳамчун чемпион ягон корро ҳал карда ва таъсир расонида наметавонист. Дар натиҷа ҳамаи чизҳое ки ман бо UFC маслиҳат карда будам, ҳамаи чизҳое ки барои ман бароҳат буд, маҳз ҳамин корҳо шуданд. Ӯ моҳи июл ҷангидан мехост, боз дар дигар саҳнаҳо ҷангидан мехост, лекин ин кор нашуд. ҳамаи кор чӣ гуна ки ман мехостам ҳамон гуна шуд. Ман фикр мекунам ки бо ҳамин таърихи мо ба анҷом мерасад. Албатта ки ҳамаи чиз аз UFC вобаста аст ва агар ки онҳо хоҳанд, ман зидди ӯ сеюм муҳориба мегузаронам. Лекин фикр мекунам ки баъди шикаст хӯрдани ӯ UFC дигар ягон вақт ба ӯ муҳорибаи унвонӣ намедиҳанд, гуфтааст Перейра. Хотиррасон мекунам ки муҳорибаи унвонӣ реванш байни Магомед Анкалев ва Алекс Перейра аллакай рӯзи 5 октябр дар турнири UFC 320 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. Топови ҷангори вазни сабук UFC Арманд Сарукян ба чемпиони вазни худ Илия Топурия муроҷиат карда гуфт ки ё зидди ӯ муҳориба гузаронад ё ин ки камарбандро озод кунад. ҳамаи онҳо аз ман метарсанд. Барои ман рақиб ёфтан доимо мушкил буд. Агар ки Топурия ҷангидан нахоҳад, бигзор ки камарбандро озод кунад ё ин ки ба дигар вазн равад. ӯ ҳозир оиди бокс гап зада истодааст. Ният дорад ки Альварес ва Кроуфордро бо як зарба ба нокаут равон кунад. Барои ҳамин бигзор ки ба бокс машғул шавад, а ММА-ро бошад озод кунад. Мо чизи худро мегирем, гуфтааст Сарукян. Ва дӯстон, ногуфта намонад ки то ҳол рақиби навбатӣ Илия Топурия аниқ шудагӣ нест ва маълум нест ки кай ӯ ба октагон бармегардад. Дар ҳамин ҷо навори мо ба анҷом мерасад. Фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.